Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Арзон Теҷе. Зиндаву сарваланд бошед дӯстони азиз. Имрӯза навора бо музикаи чаки-чаки борон сар мекунем. Имрӯз 26 марти соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 128 сомона 50 дирам мебошад. Ва дӯстон дар навори имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд. Хонаҳои заминӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ҳастанд, аз шаҳри Бохтар ҳастанд ва аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҳастанд. Квартираҳои фурӯшӣ бо нархи арзон. Хулоса дӯстон навора ногузаронда бо диққат тамошо кунед. И фақат барои подписчикони мисол пешкаш мекунем. Касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошад, мошин ё ин ки хона, замин, ягон техника, аппарат, хулоса любое чиз доред дар WhatsApp мо +7 906 095 56 86 хади суратоша ё ки видеоша қатъи маълумотҳои пурраш дар WhatsApp ҳотед реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Дӯстон лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. Ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, ба касоне ки билети донишҷӯӣ дар кортон бошад, марҳамат, мо ба шумо бародарамона тавсия медиҳем, яъне ки одами боварда мебошад як то сурати худатонро аз миён боло гирифта равон кунед ва документҳоро дар WhatsApp-ашон равон кунед. Дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад ва ба почта қади равонтон мекунад. Дӯстони азиз, ва шумо метавонед ба ин ҳуҷҷатҳо 1 сол дар Росия бемалол фаъолият кунед. Марҳамат дӯстон, дар WhatsApp-ашон нависед, аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. Инак дӯстони азиз, мо навори имрӯзара сар мекунем. Лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав, деҳаи Баракат, яъне ки номи пешинаш Кирпични мегуфтанд. 3 дар хона ҳастае дӯстони азиз, 3.5 сотиқи заминай. Хона бо хишти пухта сохта шудагиай. Ду тарафи хона маҳкам, документош ҳамаш 100% ҳастанд. Гуфтем дар ноҳияи шаҳри Нав, деҳаи Баракат. Оби свет гуфтагиай дӯстон мушкилӣ нест. Нархша 300 000 сомониш мегӯяд. Боз аз номи сомонаи мо Арзон Теҷа дӯстон салом расонед. Иншоалло ки боз арзон мекунад. Марҳамат, дар рақамҳоро экран буда нархша 300 000 сомониш мегӯяд. 881 881 352 қади WhatsApp дорад. Тариқи WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. Замини фурӯшӣ равон кардан аз тарафи подписчикҳо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Зайнаб Обод. 3 сотиқ замина дӯстон, гуфтага ки якта временка сохтагӣ ҳастай. Гирду атрофаш маҳкамаи мушкилӣ нестай. Нашоди обу светиш, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ҳастанд. Нархи замина 120 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, боз иншоалло ки савдои хуб мешавад. Ба гуфтага ки вариантҳои алишӣ фақат иваз ба мошин қади иваз карда мешавад. Марҳамат дӯстон, вариантҳоро пешниҳод кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат назди Пажарка. Хона гуфтага ки бо хишти пухта сохтагӣ ҳастае, электрикиш кардагӣ ҳастае, монтаж кардагӣ ҳастае. Хулоса қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Гуфтем нархиш 270 000 сомониш мегӯяд. Духонага квартира 59 квадратни метраи доми 6 этажа. Хона қарор дорад дар 4 этаж. дӯстон хулоса бо диққат тамошо кунед. Иншоалло ки маъқул ношид. ба хотири меҳнатҳои Насим Теҷа яктаи лайкро дариқ надорен. нархаш гуфтем 270 000 сомониш. Боз иншоалло ки савдои хуб мешавад. рақамҳои WhatsApp-и соҳиби ҳамин хона 006 99 22 36 қади метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстон, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ ё ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, барои реклама кардан ё ки фурӯхтан ҳатман мақсадона муроҷиат кунед. Реклама карда дар YouTube мегузорем. Зиндаву сарбаланд бошед. ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро фаромӯш накунед.
дӯстони азиз, 14 июли мо хонаи фурӯшӣ ҳастем қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, поёни корвон тахминан 9-10 километр поён аст, яъне ки аз заправкаҳои Фирӯз. Обсвет 24 соата ҳастай то хонара ҳама асфалт ва семент мебошад. камтари дигар савдо мешавад. Техпаспорт дорад, иҷозати сохтмон ҳам дорад. Гуфтагай 5 дар хона, 5 сотиқ заминай. Нарша дӯстони азиз 330 000 сомониш мега. Марҳамат, дар рақамҳои 918 67 39 39 қади метавонед дӯстон ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, инак 5 июли мо хонаи фурӯшӣ ҳастем қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, колхози коммунизм, наздикии мактаби рақами 24 ва тарафи Кӯҳрӯя. Ду хона дӯстони азиз, ду дархонаи временка дорад, яъне ки ду хонаи барак дорад, якта калидор дорад, забораш задагиай, ҳамсоя ҳам дорад. Боқӣ мондаш занг занед ба телефон қад мефаҳмонам. Хулоса дӯстон, дар хонаи барак сохтага якта калидор дорад, 15 сотиқ заминай, нақша 150 000 сомониш мега. Марҳамат кунед, дар рақамҳои экранда метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, 6 июли мо хонаи фурӯшӣ ҳастем. Хона коробка мебошад. Қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, ҷамоати Балховӣ. Хулоса хона дӯстони азиз бо семиблоқади бардоштагӣ ҳастем. 4 дархона ва баняву кухнаи дарунӣ дорад. Дар 8 сотиқ замин сохта шудааст. Нарша 120 000 сомониш мега. Марҳамат кунед, касоне ки дӯстон аз ноҳияи Муъминобод хонахар бошед, бо нархи 120 000 сомонӣ метавонед ҳамин якара занг бизанед. шербачаҳои шаҳри Ваҳдат. Ина марҳамат, якта хонаи фурӯшӣ ҳастем аз шаҳри Ваҳдат, тарафҳои Истиқлол гуфтагиай. 3 дархона мебошад, дар 4 сотиқ замин сохта шудагиай. хона ҳама ремонтҳои беҳтарин, ремонтҳои замонавӣ, гирду атрофаш маҳкам. Нарша дӯстони азиз 350 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби ҳамин хона, касоне ки конкретни хато бошед дӯстон, боз камтарак савдо дорад. нархаш гуфтем 350 000 сомонӣ. 800 08 40 08 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастем қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. 3 дархона, кухни дарунашта ҳастем, кухни бания. хулоса кухни баняву ҳоҷатхона дарунӣ дорад. хона гуфтага ки падкулуш тайёр мекунем. 3 дархона, 2 сотиқ замин, нархиш 355 000 сомонӣ. маълумоти бештар бо тариқи телефон 552 64 10 01 қади ба ҳамин рақамҳо дӯстон метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 9 хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, яъне ки ҳамин хеле аз тарафҳои шаҳри Ҳисор, аз ҳамин тарафҳои маҳаллаи Уртабуз бениҳоят хона равон мекунанд. Аз тарафи подписчикҳо метавонед харидорӣ кунед. 5 дархона ва дар 7 сотиқ замин сохта шудааст. нарша дӯстони азиз 250 000 сомониш мега. марҳамат кунед, дар рақамҳои экранда номерҳои соҳиби хона мондагиай 904
14 41 50 аст. 58 қадам метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, соҳиби хона уқа маълумоти пурро додагӣ нестед, метавонед аз худи соҳибашон маълумоти пурраро дастрас кунед. дӯстони азиз, ана акнун 10-мин эълона бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯши ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар тарафҳои Шарора маҳаллаи Уртабуз қарор дорад. Обу свет доимӣ ҳастаи ҳоҷатош ҳамаш садфоиза ҳастанд. агар ки мисол бигем нимашам фурӯхта мешавад. нимашам фурӯхта мешавад, ба ҳама чизу 48 қадӣ. мебелу кондитсионер дорад. гирдаш маҳкам 4 дар хона 7 сотиқ замин. дӯстони азиз, нархи хонара 430 000 сомониш мега. гуфтага ки срочна фурӯхта мешавад бо нархи 430 000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, ина марҳамат боз як хона дигар аз шаҳри Ҳисор ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сумбула. хона ремонтҳои беҳтарин, 3 дар хона ва 6 сотиқ заминай. гирду атрофи хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ ҳастай. нарша 300 000 сомониш мега. марҳамат дӯстони азиз, хонара бо диққат тамошо кунед. яъне ки ремонтҳои беҳтарин кардагӣ, ремонтҳои замонавӣ. хона бениҳоят ремонтҳои хуб кардагӣ. дӯстони азиз, 3 дар хона гуфтем, 6 сотиқ замин, нархаш 300 000 сомонӣ. марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, 12-мин эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, яъне ки тарафҳои Зарнисор гуфтагиай. деххонага квартира 41 квадратни метрай. гуфтагиай дӯстон ки доми бек сабур мебошад. нарша 320 000 сомониш мега. боз камтараки дигар савдо дорад. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби ҳамин хона гуфтем. духонага 41 квадратни метрай. 889 17 90 90 қадӣ. ба ҳамин рақамҳо ҳатман муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ба хотири меҳнати мо яктаи лайка бизем ва дар канал подписатсия кунед. 13-мин эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино д. деххонага квартира 42 квадратни метрай. хона қарор дорад дар 11-ум ошёна. нарша 315 000 сомониш мега. гуфтага ки лифт надорад. айни ҳол лифт кор намекунад. скоро иншоалло ки лифти нав мечаспонанд, яъне ки лифта аз нав мечаспонанд. 315 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 881 38 81 75 80 қадим метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, ин охирин эълон ҳастанд. дар навори имрӯза квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки дар Калохозобод. деххонага квартира 41 квадратни метрай. хона қарор дорад дар 3-ум ошёна. нархша 280 000 сомониш мега. дӯстони азиз, марҳамат, метавонед дар рақамҳои экранда муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боқии сарбаланду хонаобод бошед. лайкҳоро бизанед. ба хотири меҳнати мо дар канали мо подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошед. то навроҳои оянда. худоҳофиз.